бозиҳои даври сеюми лигаи ҷавонони тоҷикистон пешсаф миёни бозингарони то 14сола баргузор гардиданд. қаҳрамони феълии душанбе дастаи клуби марказии варзиши артиш дар майдони худ аз тими сухт шикаст хӯрд. рақобати дастаҳо дар варзишгоҳи клуби марказии варзиши артиш доир гардида бо ҳисоби 3-1 ба суди футболбозони вилояти сухт ба анҷом расид. дар дидори мазкур аз ҳайати дастаи ғолиб абдулло шарипов, сиёвуш назаров ва муҳсин пулодзода муаллифи гол гардиданд. голи ягонаи дастаи клуби марказии варзиши артишро сулаймон ҳоҷиев вориди дарвозаи сухт намуд. бо ҳамин тартиб дастаи сухт пирӯзии сеюми худро дар лигаи пешсаф миёни бозингарони то 14 сола истиқбол кард. пас аз анҷоми бозиҳои даври сеюм тими сухт бо касби 9 хол дар зинаи дуюми ҷадвали умумии мусобиқа қарор дорад. клуби марказии варзиши артиш аз 3 бозӣ танҳо соҳиби 3 хол гардидааст. садрнишини ҷадвал дастаи сорокампанияи мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ ба ҳисоб меравад. пеш аз бозӣ мо медонистем ки ин даста пурқувват аст, зеро ки ин даста дар пойтахт ҷои аввалро дар давраи дуюм ниҳоӣ ҷои аввалро гирифта буд. чӣ хеле ки интизор будем якум бозӣ якум нимаи бозӣ инҳо як гол заданд ки мо тайёр набудем бар он. дуюм нимаи бозӣ баромада бачаҳо сарҷам кардем, бачаҳо ҳаракат карданд. ҳариф албатта ки сахт буд, бурд аз мо шуд, бачаҳо ҳаракат карданд, мо имрӯз хеле хурсандем. бозиҳои дигари даври сеюм бо чунин натиҷа ба анҷом расиданд. сорокампания 6 голи беҷавоб ба дарвозаи аш зад. регар тадас дар сафар бо ҳисоби 3-1 муассисаи давлатии мактаби варзишии рақами 1 ноҳияи восеро шикаст дод. мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ дар майдони худ бо ҳисоби 2-1 ҷавонони ноҳияи ёвонро мағлуб кард. мактаби махсуси варзиши захираҳои олимпӣ бошад бо ҳисоби 4-2 хатлони шаҳри бохтаро шикаст дод.